бародару силкаи канали ҳамин дударака дар поён мемонем. ҳатман бидроем, подписатсия кунен, айналуруш бохабар шин. салому алайкум ба ҳамаи бародарон ва хоҳарони азиз. рӯзе падар бар фарзандаш гуфт: оё писарам, медонӣ ки ҷаннат бепул аст ва дӯзах ба пул аст? фарзанд ҳайрон шуда гуфт: падар, чӣ хел? падар гуфт: зино мекунӣ, пул медиҳӣ? тамоку мекашӣ, пул медиҳӣ? қиморбозӣ мекунӣ, пул медиҳӣ? падар гуфт: намоз мехонӣ, бепул мехонӣ? рӯза мегирӣ, бепул рӯза мегирӣ? аз раҳҳои бад мегардӣ? кори хуб мекунӣ, бепул мекунӣ? чаро пул медиҳем, ба дӯзах мерем? оё намехоҳӣ ки бепул ба ҷаннат дароӣ? бародарон, ҳар ки хуб кунад ё бад кунад, бо худ кунад. дарахте ки меваи ширин дорад, бисёр санг мехӯрад. бародаро, мо ҳаргиз дили касро наранҷонем. як каса дилша ранҷондӣ, нагӯ дили тира ҳеҷ кас намеранҷонад, дили тира Аллоҳ меранҷонад. як каса задӣ, нагӯ ки он қасда аз ҳеҷ кас намегирад. гап дар зурӣ неста, як каса мезанӣ ё ки зуруш намерасада. зур он касе аст ки дар сари қаҳр ғазаб худашро идора карда метавонад. анҳоро зур мегӯям. бародарони азиз, ҳатман ба канали мо биношед. иншаллоҳ аз пеш якчанд видеоҳои хеле хуб пешкаши шумо мекунем. иншаллоҳ дар оянда якчанд видеои хуб мекунем. ҳатман ба канала биношед. зинда боше бародарон. бародарон ва хоҳарони азиз, ба шабакаи интернетии Шоҳрух Официал обуна шавед. беҳтарин наворҳо танҳо дар шабакаи Шоҳрух Официал. дастгирии шумо пешравии мост.